ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Салом алейкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шӯҳрат Қудратов, ҳуқуқшуноси Маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, чӣ гуфтанӣ ҳастам, бисёр бародарон занг мезананд ва мегӯянд, ки барои истифода бурдани VPN дар барномаи Амина, приложения Амина, ба онҳо маълумотнома омадааст, ки онҳо аз учёт гирифта шуданд ва рӯйхаташон ба ному насабашон ба реестр ворид карда шудааст. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, вақте шумо VPN-ро истифода мебаред, кӯшиш кунед, ки VPN-ро доим истифода набаред, чунки VPN-ҳое ҳастанд, ки дар мегиронед, онҳо 24 соат кор мекунанд. Агар ба шумо VPN дар кор шавад ва шумо ба ягон сайте, ки бе VPN кушода намешавад, агар VPN-ро истифода баред, ба ҳаматон тавсия метиҳам, ки VPN-ро даргиронед ба сайтҳои даркорӣ ба монанди YouTube, Instagram ё ки ҳози WhatsApp ва Telegram ҳам бе VPN кор намекунад. Истифода баред, гапотонро гап занед, маълумототонро роӣ кунед, хабарро роӣ кунед, хабарҳои хуша қабул кунед, ё ки дар YouTube медоред барномаҳоро тамошо мекунед, ягон видео ё ки ягон барномаи бародаронро аз Тоҷикистон ё ки аз Аврупо, баъд аз он VPN-ро хомӯш кунед, чунки вақти VPN кор мекунад, як чанд барномаҳое ки ҳаст, программаҳо, онҳо фаъолият намекунанд ва аз он ҷумла барномаи Амина, приложения Амина. Вақти шумо VPN-а фаъол мекунед, барнома кор намекунад, геолокатсияи шумо ба шуъбаи гӯем ки ба вазорати корҳои дохилӣ дода намешавад. ва вақте ки шумо VPN-ра судкошка, ки шабонарӯз намекушед, ба вазорати корҳои дохилӣ геолокатсияи шумо намерасад ва аз сабаби ки шумо 3 рӯз геолокатсияро пешниҳод намекунед, шуморо аз мигратсиони учёт учёти шуморо бекор мекунанд ва ному насаби шуморо ба реестр ворид мекунанд. Дӯстони азиз, ҳози ному насаби касе, ки ба реестр ворид карда шавад, аз реестр беҳад душвор гирифтан аст. ҳози ман 2 парванда дорам, 2 бародар, ки номашон дар реестр аст, аммо буду бошашон қонунӣ аст. Мо ба суд муроҷиат кардем. ҳоло суд ба итмом нарасидааст, ҳоло суд оғозам нашудааст. Барои ҳамин ягон практика, ки гӯем ки таҷриба, ки судҳо аз реестр ихроҷ мекунанд ё не, вуҷуд надорад. Барои ҳамин дӯстони аз, касе ки реестрро VPN-ро истифода мебарад, шабу рӯз истифода набаред. 1 соат, ним соат, 2 соат истифода баред, кушед. пагоҳ худо хоҳад як видеои кӯтоҳакак 5-10 дақиқа дар бораи VPN гап мезанам, ки кадом сайтҳо даромадан мумкин аст, кадом сайтҳо даромадан мумкин нест. Барои истифода бурдани VPN дар Россия парвандаи ҷиноятӣ нисбататон оғоз мекунанд ё ки парвандаи маъмурӣ. Барои ҳамин дӯстони азиз, пага як барномаи кӯтоҳакак тақрибан 5-10 дақиқа дар бораи VPN истифода гап мезанем, чунки ҳамаи мо медонем, дар Россия барои истифода бурдани VPN метавонанд шаҳрвандонро ба ҷавобгарӣ кашанд. Дар ҳамин ҷо ман гуфта мегӯям, дар кадом ҳолат нисбататон метавонанд парвандаи ҷиноятӣ оғоз кунанд дар ҳолати истифода бурдани VPN, дар кадом ҳолат метавонанд нисбати шумо парвандаи маъмурӣ оғоз кунанд ва дар кадом ҳолат умуман метавонанд шуморо ба ягон ҷавобгарӣ накашанд барои истифода бурдани VPN. Барои ҳамин дӯстони азиз, VPN-ро гӯем ки дидау дониста истифода баред, ки пага бо ягон мушкилоти қонунӣ пеш наёяд, ки бо паго барои истифода бурдани VPN шуморо аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ накунанд. Дӯстони азиз, бо ҳамин суҳбатро ба итмом мерасонем. Пага боз бо шумо дар YouTube худо хоҳад вомехӯрем.